сафари кории президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар вилояти суғд аз деҳоти обучиқалачаи ноҳияи бобоҷон ғафуров оғоз гардид. дар деҳоти обучиқалача сарвари давлат ба хотири сарсабзӣ ва фаровонҳосилӣ дар боғи интенсивии филиали институти боғу токпарварӣ ва сабзаводкории академияи илмҳои кишоварзии тоҷикистон дар вилояти суғд ниҳоли дарахтони мевадиҳанда шинонида мардуми ноҳия ва олимону кормандони соҳаи кишоварзиро ба вусъат бахшидани амалҳои сабзу хуррамгардонӣ ҳидоят намуданд. боғи интенсивӣ дар маҷмӯъ 20 гектарро ташкил дода асосан дар ҷои боғоти кӯҳнаи зардолу ки бо гузашти бештар аз 30 сол аз самар боз монда буд бунёд карда шуд. аз ин нишондиҳанда 10 гектарро боғи себу гелос, 10 гектари дигарро боғи шафтолу ташкил медиҳад. дар боғи нав бо мақсади таъмини сабзиши ниҳоли дарахтон обмонии хатрагӣ ба роҳ монда шудааст. зимни суҳбат бо олимону хоҷагидорон ва дигар кормандони соҳаи кишоварзӣ таъкид гардид ки ҳангоми бунёди боғот ба дурустии интихоби мавзеъ барои парвариши ниҳол ва зиёд намудани масоҳати боғоти ҳосилаш ба содирот нигаронида шуда таваҷҷӯҳи бештар зоҳир карда шавад. طبق معلومات فیلیال دارای 564 گکتار زمین کشاورزی بوده، نزدیک 400 گکتار باغ و زیاده از 80 گکتار تاکزار محصول کاری چندین ساله عالمان این مؤسسه علمی می باشد. عالمان و کارمندان فیلیال انستیتوت باغ و تاکپروری و سبزوادکاری اکادمی علم‌های کشاورزی تاجیکستان در ولایت سوخت سال 2014 نیز در مساحت 4 گکتار باغ اینتنسیوی بنیاد کرده بودند. باقی مانده باغ تاکزاری انعنوی بوده، جهتی در استحصال تطبیق نمودن دستاوردهای علمی و تجربه پیشقدم نتیجه‌ها نظر رسند. بنا به تاکید عالمان باغ‌های اینتنسیوی نظر به باغ‌های انعنوی از لحاظ اقتصادی بیشتر منفعت آور بوده، در مملکت سال‌هاست که تجربه شده است و در ظرف 3-4 سال به حاصل می‌درآیند. نیول‌های اگر سه بگیریم اگر با ریجه طرحی شناندنی 5-2 یعنی 5 بین قطار 2 متر بین نیول‌ها شناخته شده است و در اینجا تا به وای رسیدن همین درختان بین قطار زمینی آن سمنوک استفاده بوده می‌شود و در آنجا کشتی زراعت‌های اکسال البته گذرانده می‌شود. این باز درختان میوه‌دهنده گیلاس شافتالو عصبی در آینده با نمودی کاسه شکل خبر شکل دادن با ریجه 5-4 شناخته شده است که این هم باشد در یک هکتار 500 بیخ نیول را تشکیل می‌دهد. این باغ‌های اینتنسیوی خیلی که به همگان معلوم در دوام 2-3 سال علاقه به حاصل می‌دارد. باغ‌های انعنوی باشند در دوام 6-7 سال به پورگی حاصل می‌دارند. در دوام 2-3 سالی که این به حاصل می‌دارد تا اون دوره‌ای که باغ‌های انعنوی به حاصل می‌دارد این علاقه خراجات خود را روپوش کرده می‌تواند. замини байни қатори боғот низ самараноку оқилона истифода мегардад, яъне то давраи калон шудани ниҳоли дарахтон дар байни қатори он зироати гуногуни кишоварзӣ кишту парвариш карда мешавад. дар соли аввал олимони филиали институти боғу токпарварӣ ва сабзаводкории академияи илмҳои кишоварзии тоҷикистон дар вилояти суғд дар байни қатори боғоти нави интенсивӣ дар масоҳати 6 гектар пиёз, 4 гектар сабзӣ ва зери плёнка 2 гектар полезӣ аз ҷумла тарбуз кишт намуданд. ҳамзамон дар масоҳати хурд барои таҷриба пиёзи анзур парвариш карда мешавад. барои гирифтани тухмии сабзӣ ва помидори серҳосил низ дар қитъаҳои алоҳида ин ду навъи зироат кишт карда шудааст. аз давраи кишт то ҷамъоварии ҳосил хусусиятҳои зироат пурра омӯхта мешавад. байни қатори ҳамин боғҳоро мо самаранок истифода бурда метавонем, яъне кишти зироатҳои полезӣ ва сабзавотро то ба анҷом расонидани давраи ҳамин нашномои ҳамин дарахтҳои мевадиҳанда мо яъне 20-25 сол бошад, мо ҳамин 20-25 сол ҳамин самаранок байни қатораш истифода бурда метавонем. олимони филиал дар самтҳои афзалиятноки соҳаи кишоварзӣ аз ҷумла боғдорию токпарварӣ, сабзаводкорӣ ва парвариши картошка фаъолияти илмию таҳқиқотиро тақвият мебахшанд. иттилоъ дода шуд ки то ин муддат филиали институти боғу токпарварӣ ва сабзаводкории академияи илмҳои кишоварзии тоҷикистон дар вилояти суғд барои офаридани 8 навъи зардолу, 1 навъи сабзӣ ва 1 навъи ангур соҳиби 12 шаҳодатномаи муаллифӣ шудааст. ҳамзамон 2 навъи зардолу, 3 навъи ангур, 2 навъи пиёзи анзур ва 1 навъи пиёз ки аз ҷониби олимони филиал офарида шудааст мавриди омӯзиш қарор дорад. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон зимни шиносоӣ бо зарфиятҳои аграрии ин мавзеъ ташаббуси масъулони академияи илмҳои кишоварзии тоҷикистонро оид ба барқарорсозии боғҳои кӯҳна муҳиму саривақтӣ маънӣ дод карданд. мавриди зикр аст ки ҳамасола дар вилояти суғд дар доираи татбиқи барномаҳои давлатӣ боғу токзори нав бунёд ва бо иҷрои саривақтии тадбирҳои агротехникӣ ҳаҷми истеҳсоли мева зиёд карда мешавад.
масоҳати боғот дар ҳама бахшҳои хоҷагидории вилоят зиёда аз 70 000 гектарро ташкил медиҳад ва аз ин нишондиҳанда наздики 60 000 гектараш ҳосилдиҳанда мебошад. таваҷҷӯҳи хоҷагидорони вилоят барои бунёди боғҳои интенсивӣ ва суперинтенсивӣ зиёд аст. дар вилояти Суғд аз масоҳати умумии боғҳои бунёдшуда қариб 1000 гектарро боғҳои интенсивӣ ва суперинтенсивӣ ташкил медиҳад.